Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба саи мо рой кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яким мошини фурӯшии имрӯза. Яким мошини фурӯшӣ аз Сабадро Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи элегант соли барои шуш 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекард. Моторуш 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин ай. Мошин мегад то моҳи сентябри ояндара мегад ҳуҷҷат дорад. 4 электропакет, 4 диска ва 4 балонои 60-70% дорад. Мошина хали радной краскай. Нах хадо мегад мошин хари аниқ боша мегад биё савдо када метем. Срочно мегад сум дар курай. Нархи мошин бардор 35000 сомонӣ аст ки боз муомила ам дорад. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. Боз савдо ҳамаша дар шаҳри Бохтар қарор дорад. Номерошон номеро тисела кор мекунад, метавонед ки тамос гирифта пурра маълумотша гирен. Агар шумо дар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рой кунед. Мо дар видеои оянда навхи эълонда фурӯшда мегузорем. Аз шумо хоҳиш ки лайкото нагузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизрони падисаш кардед. Рамад барои дастгирии ҳаматон. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадро Toyota Camry аст ки дубайст ки соли барои шуш 2008 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекард. Моторуш 2.4 литра коробкаш автомат саистани мошин мегад беҳтарин мегад. мошин мегад нозадай. 4 диска, 4 балонои нав, электропакет, салон тоза, кондиционер ҳамаш кор мекард. мошин мегад дубайст ки нозада саистаниҳои беҳтарин 2008 сол Toyota Camry. нархи мошин мега 79500 сомонӣ аст. бу мошин хари аниқ боша мега бу арзон мекунем, не ки ба телефон мега савдо накунен. мошин хари аниқ ай пеш капот мега омада бинен ягончи муомила када метем. хоб ин мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт. номерош номерои мегафон аст. кадоми шумо ки хайдро бошед марамат занг занед. баъдон агар шумо ягон мошин хари дига хел бошад, ягон маркаи дига дар комментари нависед ки кадом маркаша шумо мехарем, мо ҳам мошинои шумо гуфтагира албатта ҷудо када пешкаштон мекунем. фақат лайкора гузоред ва навора дар WhatsApp имо падлисаш кунем. саи мошини фурӯшӣ аз Сабадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои шуш 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторуш 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегад беҳтарин. 4 диска, 4 балонои 80% электропакет. инам хали серебристи свет мошин мегад нахадо аст. срочно мефурӯшем. мотор хадавой ҳамаш кардагия мега бе ягон расход, ҳамаш 100% мега соҳибшон. нархи мошин мега 40000 сомонӣ аст. бу арзон ҳам мешавад дар назди капоти мошин. ина дӯстони азиз, сечкаҳои арзонак ба ҳаври шумо чӣ хеле ки шумо дар комментари хоҳиш кардед ки сечкаҳои соз, яъне ки нархҳои арзон 95 сол саистаниш беҳтарин, не ки беҳуда мега нороҳат накунед. кадоме ки мехара марамат. ина рақамо мегафон шо ин мошин дар шаҳри Душанбе 40000 сомонӣ марамат тамос гиред. шумо дам агар хали мошини хона замин барои фурӯхтан бошад, метавонед ки сурат маълумот чорӣ кунед. мо фурӯшда эълонда албатта мегузорем. мошини фурӯшӣ аз Сабадро Opel Zafira аст ки соли барои шуш 2000 соле ки сӯзишфурӯш бензини холӣ аст. моторуш 1.8 литра коробкаш механика саистани мошин мегад нахадо. 2 моҳи дига мегад ҳуҷҷат дорад. 4 диска, 4 балонои 70%. салоншам бениҳоят тоза. мошин мегад нахадо. бештар маълумотои пурраша тусонед тариқи телефон худатон мегиред. Opel Zafira соли барои шуш 2000 бензини холӣ. нархи мошин мега 45000 сомонӣ аст. Сабадрон бо арзон ҳам мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. кадоми шумо ки агар ин Zafira харидан бошед, ина рақамҳои инаша мегафон аст. занг базанед, маълумотои аниқша метавонед аз ин рақамҳо гирифта пурсед. дӯстони азиз, фикрҳои худтон дар комментари нависед. фақат шумо дастгирӣ кунед. мо мошина гуфтагишро ҷудо када албатта пешкаш мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ аз Сабадро Hyundai Starex ки мошинои мусофиркаш газ кати соли барои шуш
2000 ки гази холӣ ҳастай, сӯичфурӯш объёмаш 3 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин. Инам хали раднои краска 4.80%, электропакет, диска ҳамаш 100%, ҳама ҷош кор мекунад мегӯяд, лекин нашод хадавой задагӣ пусидагӣ ва ҳуҷҷаташ ягон маълумот додагӣ нестай. Фақат гуфтага ки мошин газ кардад нахадвай, дигаша нагуфтиянд. Нархи мошин баъдон 35000 сомонӣ ҳастай ки бо арзонам мекунем гуфтага аст. Инашам дар шаҳри Душанбе пойтахт як 7-8 мошину ай Душанбе дигараш ай дигар ҷо сабтуни азиз на рақамҳои телефоншон астагаса метавонед дигар маълумотша гирен. Хунда Старекс газ карди 2000 сол ина 35000 сомонӣ. Лайкора гузорем ва навора падлисаш кунем. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастай баъдон Opel Vectra B ҳастай ки Opel Duty соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ардаш кор мекард, моторуш 1.6 литра, коробкаш механика, мошин мекард дар ҳолати хуб қарор дод, ки мошин кам кор дорад. Мошина краска мекард баъдон азид ба баллоношам, яъне ки уже простойтар ҳастай. корш фақат ами краскаш безирсага хайхи мошин мегӯяд нахадоаст. Ин хеле ҳолата ин ки нархи мошин арзона ка мегӯяд срочно сум накурай. Нархи мошин мега 15000 сомонӣ аст. Бо ягон сум мегаша мегзарем, ки бисёри бад не. Ин мошин қарода дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа. Opel Vectra B, яъне Opel Duty 97 сол ҳамаш кор мекунад. 15000 сомонӣ ки нархи арзонак. Ина мошина метавонед айдаст натиен. Агар ки ин мошин савдо нашида боша, метавонед ки шумо савдо када гирен. Чӣ мошине ки мехаред дар комментар нависед, мо албатта ҷудо када пешкаштон мекунем. Ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастай баъдон Daewoo Tico ҳастай ки светои вишной, светои сурх соли барои 6 1995 солае ки бензин газ сардаш кор мекард, моторуш 1 литри экономии простой, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд нахаду. Мошин мега як моҳи дига ҳуҷҷат дорад, хадавои ҳамаш 100%, раднои краска намхи краскаш навай краска намекунен, электропакет ҳамаш кор мекард, балоншам мудига ҳуҷҷат доштай. Ин мошин мега дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, фурӯхта мешавад бо нархи 12500 сомонӣ. бо камтар дига муомила ҳам мекунем. таърихи телефон мега маълумотои пурра ва аниқтарша мега барои одамо худашон фаҳмонда метиҳанд. ҳуҷҷат дора, хадавои кадаги балонсоз, салоншам тоза, нахадо мошин Ҳисорда 12500 сомонӣ. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастай баъдон Opel Astra F ҳастай ки дар кузуфи хечбек ки соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ардаш кор мекард, моторуш простой 1.6 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд нахадоай. мошин мегӯяд хеле золотистский свет, хеле шампанский свет мегӯяд. мошин бениҳоят тоза, 4 диска, 4.80%, салон тоза, нахадо мегӯяд. мошин дурни шарда гаштага бе ягон камбудӣ, не ки нархи ахиронша мегӯяд дига арзона мешавад, мегӯяд срочно сум накурай. 96 сол нархи мошин 27000 сомонӣ аст ки нархи ахирона мегӯяд дига арзон намешавад, беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. ин мошин дар Душанбе нахаду бе ягон камбудӣ, бе расход, ҳамаш навай сайзтариш нахаду астай. кадоми шумо ки харидор бошед мошин дар Душанбе нархи ахиронош 27000 сомонӣ. мо бисёри бад гап намезанем азиз, хайр нахтун агар маъқул бошад рақамошро навистаги метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотша занг зада гирем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай баъдон Mercedes-Benz C-класс ки сечка, светои сафед соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ардаш кор мекард, моторуш 2 литра, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд нахаду. коробка хадавой мегӯяд 100%, баллон мегӯяд бениҳоят тоза ҳастай, яъне монитор, задни камера ҳуҷҷатоша мега ҳастай, лекин нагуфта чанқа ҳуҷҷат баллон мега нав, задни камера, монитор дорад. инам хали раднои краска сафеда, мошин мегӯяд нахадай, омада бинен. нархи мошина баъдон 34000 сомонӣ гуфтасиям ки бо арзонтарам мешавад. ин мошинам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рақамҳои телефоншон мегафон аст, кадоми шумо харидор бошед метавонед бо дигар маълумотоша гирен. агар шумо дам бозам такрор шавад мухали мошинои фурӯшӣ майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, чизе ки намошад барои фурӯхтан, сурат, маълумот, адрес ҳамаша роя кунед, инамихе фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастай баъдон Daewoo Nexia ҳастай ки соли барои 6 1995 солае ки бензин газ ардаш кор мекунад, моторуш простой 1.6 литр, коробкаш механика, сайзтани мошин мегӯяд беҳтарин, мегӯяд беҳад тоза, 4 электропакет, 4 балонои пачка, 4 дискаи худаш нав, краскаш свежи тоза, мошин мегӯяд нахадоса бе ягон камбудӣ, бе ягон расход, бе ниҳоят тоза мега срочно сум накурад, мефурӯшад бо нархи 9300 сомонӣ гуфтагӣ астад. дига арзонша мега дар назди капоти мошин арзон мекунад, ки бисёри баъд камтарак
یعنی که کمتر ارزان میکنه در نزدیک کاپوت ماشین حاضر است سومش 9300 сомонӣ این ماشین قرار دارد در شهر استراوشان مردان عزیز 9300 сомон дайво некси тоза бе расход кадоми шумо ки хайдор бошед номери тисилшон нависта гаста маромат тамос кунед дигар маълумотша фаҳмида гиред. боз як мошини дига ҳаста бардорон ва аз 2107 ҳаста ки мошини молодёж нест соли 46 2009 сулае ки бензин газ ардаш кор мекунад моторош 6 литре коробкаш механика сайзтани мошини мегӯяд тоза аккумулятор мегӯяд пачка ду баллони ақиб мегӯяд пачка 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мотор инжектор неки 100% мегӯяд простойка даги аста мошин мегӯяд гарантияш карди ягон ҷош пусидагӣ ҳамин чашкавоша ягон ҷош мегӯяд варид ягон чи надорад бе ниҳоят мегӯяд тоза радно краска сафед 2009 сулае ки ваз 2107 састани беҳтарин нархи мошина 11500 сомонӣ гуфтесиам бо арзонтарам мешавад мошини харои конкретна боша мега омада аз пеш бинен арзон када метия мега 11500 сомонӣ инашам дар шаҳри истаравшан қарор дорад номерои телефоншо ва видео аста кадоми шумо хайдор бошед маромат занг занед аз шумо илтимос дорем ки лайкора гузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо подлисаш кунед. мошини фурӯшӣ ҳаста баъдон бояд тега аста дайво некси аста ки суветои сафед соли 46 1995 сулае ки бензин газ ҳардаш кор мекард моторош 6 литре коробкаш механика сайзтани мошин мегӯяд нахаду аккумулятор мегӯяд пачка 4 диска 4.80% мошин мегӯяд магнитофон чи холои на ҳамаш кор мекард фақат камбудиш ҳаме ки камкам яхе краска яхе ҷош безеб шудагаса хоҳӣ на краскаи нав мекунӣ на хоҳӣ не яхе ҷош мега камтар краскош мега безеб шудаги аста мошин мега дига ҳамаҷош 104 диска молодёжни электропакет магнитофон чи холои нав ҳамаш кор мекунад моторош мегӯяд бе ниҳоят хуб мотори беҳтарина мега соҳибшон нархи мошина мега 8800 сомонӣ гуфтесиан бо ягон киси мега муомила мекунад дар назди капоти мошин ба телефон савдо намешавад ин мошин баъдон дар шаҳри ҳисор қарор дорад 8800 сомонӣ савдош дар назди капоти мошин кадоми шумо ки хайдори аниқ бошед номерои мегафоншо навистага аста аз ҳамин рақамо бештар маълумоти пурраша метавонед занг зада гиред маромат агар шумо даванхали мошини фурӯшӣ боша роя кунед реклама да мегузорем хоб ин буд 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбони намаи шумо.